ва ҳама салом ва ҳама подписчикои канали мо. имрӯз дар Тоҷикистон ҳаво борон. ҳозир мо ба шумо навори Тоҷикистонро нишон медиҳем ки чӣ хел борон борида истодааст. лекин худо ба шукр дар ватани мо тингист. ҳеҷ кас зид нашавед ва худро эҳтиёт кунед. ина борон боридааст. ҳозир мо примерно дар тарафҳои Профсоюз светофор сур. Профсоюза гузаштем бачо. тарафи гаи мерем устоста. ки шири саодат, шириниҳои шарқ. ина шири Душанбе, фабрикаи шири Душанбе. рак бураяга поёнтаракш вай мешавад. шириниҳои шарқ. авранг. гаи. ина марҳамат чойники калон барои чойнӯшӣ. ина барои ошхӯрӣ тарелка. ина кӯзои ки мегузарем озин ё барои чойнӯшӣ. ресторан. правка управления гаи. марҳамат. и ҳисор мерем. ба тарафи ҳисор сити. ин ай Душанбе биромадем. оҳиста оҳиста даборонӣ тарафи ҳисор мерем. ака бародаро, салони Тойота бачако, салони Тойота дар шаҳри ҳисор. роҳи оҳанам мегузарем ба сӯи ҳисори Шодмон. бозори Балх. инаи доми нав. мекунем айрӯи Чил рафта истодаем. бозори Балх. инаи домои нави тарафда. ина ҳозир бачако бозори Балхам мегузарем. марҳамат, ина бозори Балх. ина гузаштестем. марҳамат. ки дар наздикии ҳами бозори Балх ҳамин магазинҳоем. соса мерем ба тарафи ҳисор. и ҳамин шоҳрои аз тарафи управления гаи то ҳисора ҳамин ҳамун трассаи бачаҳо. марҳамат. инаи хонаҳои нав, коттеҷҳои нав кадагӣ. бачако барои наворе ки камтарак хирай бахшиш ки азбаски боронай ҳаво абрнок наворомон камтарак хира, лекин барои шумо кӯшиш карда истодаем. бачако
моро барои лётчикои Россия асос кардагиам. Пешравӣ ҳаст. Марҳамат. Ина заправка. Ини мазор, бачаако мазор. Мазора гузаштем. Баъд где-то 1-3-4 минут дар айни мерасем. Бачака айни. Иҷа айни на бачао. Ина бачака айниро мегзарем. Заправка. Оста мерим ба боло. Айниро гузаштем, бачаҳо мерем ака устоса ба тарафи ҳисор. баъди ага хато накунам шайнак мешавада. бай ба ҳар ҳол камтар навор бигирем. иҷа бачако шайнак. Ина дар шайнак ҳам расидем бачаҳо. Шайнак сити. Марҳамат. Кадома шайнак боша, ина шайнакто набинем бачаҳо. Шайнак гузаштем бачаҳо. баъди шайнак турбат бачаҳо. хуш омадед ба шаҳри Ҳисор. ина бачака наздики Дурбат ҳам расидем. чизи коридагиан картоф фикром хато накунам ага картошка коридагиан дар замин. наздики ҷамоати Дурбат ҳам мерасем. баъди Дурбат мешавад Турди бобо бачаҳо. коридагиан гандум ина бурмадаи тенҷа иншоаллоҳ. баъд як чанд моҳ гандумам мешава бачаҳо. Дурбат. Марҳамат. Дурбат ҳам ина мегзарем бачаҳо. Турди бобо. природа Таҷикистон. бачаҳо боғи нав. ҳосилшон тенҷай. ягон ҷола ҳеҷ задагӣ нест. Турди бобо дуромадем. Турди бобо. Марҳамат. ина Турди бобо сити. Марҳамат. ина мости Турди бобо мегзарем. мана мағозаҳо, остановка истгоҳ. марҳамат. дар Турди бобо заправкаи Космос Ойл. бензинш да гап нест, бензинш нишякай, газшам кай мешавад. дальше мерем. дальше аставай мешавад. учхоз сити дальше.
اینا اوچخوز آمدرویمینی باقی نوی اوچخوز سووش هم میگن ایتالیا وردگن کجا وردگیان هم سووی هم خیلی کردگیان خیلی سووش خوردگیم سووش دگاب نیست اینا باقش باقی نوی اوچخوز سووش نیشتیا کایده اینا مرحمت اوچخوز سیتی اینا بچه ها اوچخوز هم میگذاریم остановка اوچخوز заправка. Дальше бачо мешавад Лохчинор, Чилчинор. И заминой учхоз. Хай нимуш да заминой Лохчинор медруя. И ничада богой на бачаку. Лохчинор мегзарим. Хаджой колоннист майда хай созай. Рог заштем. بعد بلوکچنور قل مونده بچه دا سیتی نه بچه کوی جب قل مونده این استان کاش شبودا چاکو بیسار سیتی بسیار درآمدیم این درآمدگاهی بسیار اسفالت‌های نو کردگیان این بزرگ این از دنیای نو مرحمت خوش آمدید به شهر ایساری در ایساری بارون یک چیز زده سیده براتانو بهار ایده بهار اینا بچه ها دوموی ناو ای طرف دام اینا ای طرف دام پیشروی هست اینا بچه ها بزرگی ناولی کشودگی نیستن شد انشالله میکشودن شد با دویه ممکن 5 ماه 6 ماه پس ممکن کشودن شد مرحمت اینا بچه ها بزرگی ناو در شهر ایسور обод шудеста стройка рафтеса бачако ина кадоме точка дар кор руша биёем ина ина домои нав ина бозор шудесем бачако бозори шаҳри исор ина бозор бачако ба ҳаматон бачако моҳи шарифи рамазон муборак боша тозагиро риоя кунен зиқ нашавем иншоаллоҳ ҳамаш сад мешавам ина марҳамат исора тамошо кунем агар наворомон безе боша бахшиш ҳаво борон абр ва ҳамин сабаб ака камтар сиёнкомон бачако камтара хира омадагиай ва ҳар ҳол гуфтам як шотон кунем ҳамин наворомон кати зинда бошен саломат бошен бачако ина ҳисор даргоҳи центрои нав маркази савдо ва хизматрасонӣ марҳамат хай кадоме чӣ гуфтанӣ дошта боша дар комментариё бад нависен мехонем комментари иншоалло ҷавоб метиҳем ягон чизҳои гапҳои мехостанӣ ягон ҷой дошта бошен иншоалло навороям кадам мекунем ҳак мо блогер нестем қадар гап зада соз гап зада наметонем барои иншам бахшиши калом ба ҳар ҳол чанд қай тунистем гап задем навор кардем дар боронӣ раҳо хай на он қадар созам барои ҳамин кам ҷимидеста камеромон хай кӯшиш кардесем бачако бошен саломат бошен дар гӯҷои бошен набошен зиқ нашавем иншоалло дар ин моҳи шайфи рамазон иншоалло ҳамаш хуб мешавад бачако сами главни тозагиро риоя кунем ҳамаш соз мешавад ина ҳисоб кургавой ина
ина домои нав бачаако, домои нав созкадесиян сохтон рафтаистай бачаако. Марҳамат кадомида хона дар кор боша биёи нами тарафо. Ина светофор сурх. Ина бачаако кургавои Ҳисор. I love you Ҳисор бачаҳо. Бачаҳои ҳисорӣ ҳамада салом, ми калом. Ина бачаако гузаштем центра. бачаако ина центри ҳисор дар расидем. ба ҳамин навори мо ба поён мерасад. ҳама касада, ҳаматонда саломатӣ орзу мондам. худро эҳтиёт кунед. иншоалло ҳамаш хуб мешавад. саломат бошем бачаҳои азиз. ина бар ҳамҷа навори мо ба охир мерасад. ҳай бачаҳо, нағз монед, саломат бошен.